Ассалому алайкум. Ман Қосимов Абдунабӣ ҳастам. Мавзӯи навбатии мо, мавзӯи сеюм, ин нишондоди идоракунии if then else дар забони Visual Basic .NET мебошад. Дар мавзӯи пештара оиди амалҳои арифметикӣ ё ифодаҳои арифметикӣ гуфта гузашта будем. Мавзӯи сеюми мо бахшида мешавад ба операторҳои шартӣ ба монанди if then else дар забони Visual Basic .NET. Дар нақшаи дарс мо оиди ифодаи мантиқӣ гуфта мегузарем, ки ба ифодаҳои мантиқӣ амалҳои муқоиса ба монанди is, is not, like, қимати мантиқӣ true, false, шарти содда, шарти мураккаб, амалҳои мантиқӣ, ифодаи мантиқӣ ва операторҳои and, or, and also, or else, xor ва ғайрао дида баромада мешавад. Дар дуюм пункти дарси мо бахшида мешавад ба нишондоди if then else. Ба ин қисмат калимаҳои калидии синтаксиси if then else, намудҳо, тарзи истифода, функсияи if, else if, end if, элементи идоракунии radio button ва checkbox, таъйиноти radio button, хосиятҳои radio button дида баромада мешавад. Дар барои боз ҳам баъди омӯзиши видеои мазкур, барои он ки боз дониши худро мустаҳкам кардан хоҳед, аз саҳифаҳои китоби зерин Дейтл ва Трусов хонданӣ намоед, дониши худ сайқал дода мешавад. Ифодаи мантиқӣ дар забони Visual Basic .NET чунин шуда метавонад: баробар, яъне ки калон, хурд, яъне калон, хурд, нобаробарӣ, нобаробарӣ, калон ё баробарӣ, хурд ё баробарӣ, is not, like. Мана, дар ин ҷо истифодаи мисоли истифодаи ҳамин операторҳо низ оварда шудааст. Қимати мантиқӣ дар Visual Basic true ё false шуда метавонад. Шарти содда, мисол: а калон аз панҷ аст. Мисол, ҳоло қимати ари мо маълум нест. Агар а баробари шаш шавад, шаш аз панҷ калон аст, true мешавад ҷавобаш. Агар а баробари се шавад, се аз панҷ калон аст, натиҷаи мо false мешавад. Шарти мураккаб, яъне ки амалҳои мантиқӣ фақат бо забони англисӣ boolean мегӯянд, яъне ки boolean мешавад, аз ду қимат иборат аст. Чӣ хеле ки гуфтем, true ё false, ҳа ё не, плюс ё минус ҳам мегӯям. Ифодаи мантиқии шарти мураккаб чунин шуда метавонад: а калон аз як ва а хурд аз 10. Амалҳои мантиқӣ and, or, and also, or else, xor ва not шуда метавонад. Ифодаи мантиқӣ, ана ифодаҳои мантиқӣ хели boolean Dim як тағйирёбандӣ эълон карда истодем, ки dim q as boolean, яъне ҳамин q дар ин ҷо x нобаробари b аст ё b хурд аз нол аст. Ҳамин натиҷааш true ё false мешавад, вобаста аз қимати x, b. Операторҳо, операторҳои амалҳои мантиқӣ precedence, номер, дар ин ҷо бо номер ҳамин операторҳоро ифода кардагӣ ҳастанд, ки оператор Дар ин ҷо омалҳо, тартиби иҷрои операторҳои арифметикӣ, муқоиса ва мантиқӣ. Ана, муқоисакунӣ, баъд бо чунин операторҳо дар забонҳои барномасозӣ ду намуд мешавад. Оператор якчанд намуд мешавад, ки яке аз онҳо оператори шартӣ, дуюм операторҳои мешавад муқоисакунӣ, операторҳои арифметикӣ ва операторҳои сиклӣ. Дар забони барномасозӣ, чӣ хеле ки дар дарсҳои пештара гуфтем, се намуди хатогӣ во мехӯранд. Инҳо: якум, хатогии синтаксисӣ мегӯянд. Мисол, хатогии синтаксисӣ мешавад, ба ҷои калимаи or мо ро истифода мекунем. Албатта ки ин хатогии синтаксисӣ мешавад. Ё ин ки ягон символашро мепартоем. And бошад, ҳамин ҳарфи эро, n-ро мо мепартоем ҳангоми навиштани коди барнома. Ин низ хатогии синтаксисӣ ҳисобида мешавад. Акнун хатогии дуюм, ин хатогии мантиқӣ мешавад. Хатогии мантиқӣ чиро дар назар дорад? Мисол, ман аз тарафи омӯзгор ё масъала гузошта мешавад, ки ду адад дода шудааст, суммаи ҳамин ду адад ёфта шавад, коди барнома навишта шавад бо воситаи натиҷаи барномавӣ. Акнун а баробар, аро ба а қимат дохил мекунем, ба б дохил мекунем, ба а баробари 5, б баробари 6, суммаи ин ададҳо мешавад 11. Аммо шумо суммаи ададро намеёбиду фарқи ададро, яъне ки тарҳ мекунед. Ба а 5 дохил кунем, ба б 6, 5 минуси 6 мешавад минус, яъне минус 1, лекин ба ман 11 барорад. Аз ҳамин нуқтаи назар ин хатогии мантиқӣ ҳисобида мешавад. Сеюм намуди хатогӣ, ин хатогии вақт дар вақти иҷроиши барнома, яъне ки программа вақте ки ба кор омода мешавад, ба кор сар медиҳем барномаро ва барнома кори худро давом дода мегирад. Мисол, ду адад дода шудааст, адади якумро ба адади дуюм тақсим кунем. Тақсими ҳамин ададҳоро бояд ёбем. Ҳангоми барнома кор кардан, ба адади якум адад 5 ё 6 дохил мекунем, ба адади дуюм ногаҳон нол дохил карда мемонем. Дар ин ҷо дар вақти иҷроиши программа хатогӣ ба роҳ медиҳад, ки мо наметавонем ададро ба нол тақсим кунем, ки барнома ба хатогӣ роҳ медиҳад. Ё ин ки кор бо файлҳо кати мисол овардан мумкин аст. Ҳангоми кор бо файлҳо мо ба диски D мисол муроҷиат мекунем ва мегӯем, ки дар ҳамин диски D файли ягон блокнот аст, 1.txt. Программа мебинад, диски D-ро рафта мебинад, ки 1.txt файл нест. Аллакай ин хатогӣ рух медиҳад, хатогии дар вақти иҷроиши барнома мебошад. Ана, ҷадвалҳои дурусти операторҳои мантиқӣ дар ин ҷо оварда шудааст. Not, not true, яъне ки гуфта истодем, ки true нест. Not true, true нест. True набошад, значит вай false аст. Агар not false монем, false набошад, аз ин ҷост, ки true аст. Значит, not монем мо, ҳамин чаппае ки мо гуфтем, ҳамона чаппаш иҷро карда мешавад. And бошад, оператори and чӣ хел кор мекунад? Инҷа true мондем, false, инҷа true, false. Комбинатсияи and, ба воситаи оператори and ду шарти мантиқӣ монда метавонем. Аз ҳамин нуқтаи назар дар ин ҷо мана true бо true, true мешавад, true бо false, false. false мешавад, false бо true false, false бо false false. Яъне ки дар чор ҳолат фақат яктояш true мешавад. Ҳамин тавр or мебинем. Or низ ҳамин хеле аст, фақат true false бо true, true бо false бо true-ро медиҳад, якта false дорад. Ҳамин тавр дигар операторҳо низ. XOR, яъне ки XOR мо рад карда истодем OR. Нигоҳ кунед, ки ҳамин ҳолатҳо мерасад, вақте ки true бо true OR карди, true додам, инҷо фақат true бо true false медиҳад. Натиҷаи программа чунин мешавад. Мисоли ҳисоби ифодаи мантиқӣ. Мана, дар ин ҷо ифодаи мантиқӣ бо мисолҳо оварда шудааст. Кӯтоҳ, давомноктар. Синтаксиси оператори if, then, else. Синтаксиси оператори if, then, else дар Visual Basic чунин аст: if, шарти масъаларо мегузорем, then, нишондодҳо, яъне ки амалҳо, else if, шарти дигар, then, нишондодҳо, бо else, нишондодҳо, end if. Синтаксиси оператори if, then, else. Ё мо метавонем ҳамин чанд сатре ки навиштем, дар як сатр нависем. Ҳаминро дар як сатр навишта. Мана мисол: агар if а калон аз 10 бошад, он гоҳ а баробари а плюси як мешавад, б баробар бошад б плюси а, с баробари бошад с плюси б. Мисоли дигар, мисоли дигар: Dim адад рақамҳо as integer, dim сатр, dim сатр as string, адад баробари 53. Агар гуфта истодем, ки адад аз 10 хурд бошад, он гоҳ рақамҳо як шавад. Агар адад аз 100 хурд бошад, рақамҳо ду, яъне ки рақамҳо ду, ин маънош рақамҳои дурақама, вагарна рақамҳои серақама. Рақамҳо як бошад, сатр якто, else сатр аз як зиёд. Чунин натиҷа бароварда шавад. Сохтори if, then, else бо блок схема чунин шарҳ дода мешавад. Аз боло шарт масъала меояд, мо коди барнома меояд, шарт гузошта бошем, бо шарт санҷида мешавад. Шартро мебинам, агар шарти гузошташуда true бошад, коди барнома дар ин ҷо кор мекунад ва агар боз мебиёд программа. Агар нигоҳ кунем, программа инҷо мебиёд, ба охир меравад. Агар шарти масъалаи гузошташудамо false бошад, ин тараф мебиёд. Шарти мураккаб. Шарти мураккаб ё шарти пурра низ мегӯям. If, then, else, яъне ки ҳам else. Ҳозир дар мисоли пештара фақат if-у then буд, if-у then, else. Акнун if-у then буд, дар ин ҷо бошад else низ мавҷуд аст. Шарта мебинад, true бошад, коди инҷо кор мекунад, вагарна ин код кор мекунад. Ин яъне ки else қош шуда истодааст. Мисол: if, агар температура аз 37 хурд бошад, он гоҳ ба textbox ҳеҷ гап не, вагарна ба духтур муроҷиат кардан дар кор. Яъне ки температура аз 37 баланд шавад, ин маънош баланд шудани температураро доро аст. Ин бо воситаи барнома месанҷем. Акнун боз мисолҳои мураккабтари дигар. Мисоли мураккаби дигар: шарт мегузошта мешавад, шарт мебинад, true бошад, инҷо кор мекунад, false бо шарти дигар санҷида мешавад, бо шарти сеюм санҷида мешавад. Ҳамин хел мо дар дохили ҳар як шарт бо шартҳои зиёдро низ монда метавонем. Мана, дар ин ҷо мебинем мисол. Мана калон бошад, ана ин тағйирёбанда, then бо дар ин ҷо ин я он ҷо калон аз ду бошад, else мутобиқ нест бо шарти дохили ҳамдигар. Инҷо бо намуди блок схема ҳамин шарти ҳозир гузошташударо нишон дода шуда истодааст. Дохили диапазон буданаш. Мана, дар дохили диапазон x калон ё баробари 20 бошад ва x хурд ё баробари 40, он гоҳ қимат дар диапазон, берун аз диапазон буданаш. Хуб, муқоисаи ифодаҳои сатрӣ. Мо метавонем ифодаҳои сатриро муқоиса кунем. Акнун аз ҳамин нуқтаи назар, мана, 9 калон аз 73, натиҷа true, чунки инҷа дар ин ҷо амали сатрӣ тафтиш карда шуда истодааст, дар дохили нохунак аст. Ин якум ададро мегирад, мана, якум адади ин ҳафтро мегирад, бо нӯ муқоиса мекунад. Нӯ аз ҳафт калон аст, натиҷа true медиҳад. Ё амалҳои оператори like. Бо воситаи оператори like низ муқоисаи объектҳо, мисолаш муқоисаи хели объектҳо, ифодаҳои мантиқӣ, амалҳои мантиқӣ дар ин ҷо оварда шуда истодааст, мисоли оварда шуда мешавад, оварда мешавад. Муқоиса дар сатҳи битҳо, муқоисаи сатрҳо. Мо метавонем сатрҳоро байни худ муқоиса кунем. Мисол, мисоли якум: str name як баробари Mary, str ду, str name ду Марк. Mary бо Марк баробар аст, if кати санҷида истодем. Агар баробар бошанд, номҳо якхеланд, вагарна номҳоро якхела нест. Албатта ки барнома ба мо натиҷаи дуюмро мебарорад. Мана, дар ин ҷо бо мисоли дуюм низ оварда шуда истодааст. Як ба як ҳар як сатрро чӣ хел муқоисакуниро ҳангоми ба if мо гузоштамо, программа чӣ хел муқоиса мекунад, оварда шудааст. Истифодаи методҳои to upper, to lower. To upper, ин upper худаш калон аст, ҳарфҳоро калон мекунад. To lower бошад, ҳарфҳоро хурд мекунад, ҳамаи ҳарфҳоро бо забони русӣ нижний регистр мегӯянд, ба ҳарфҳои хурд мегардонад. Мисолҳои истифодаи like. Like асосан барои поиск, ҷустуҷӯ истифода бурда мешавад. Мана, мо дар ин ҷо гуфта истодаем, ки ба test check Dim test check as boolean эълон карда истодем. Test check ин типаш boolean аст, мантиқӣ. Test check-ро санҷида истодем. F ҳаст дар f, ами f true мешавад. Мана, бо ҳар хел дар ин ҷо намудҳои поиск, ҷустуҷӯро оварда шуда истодааст. Ҷустуҷӯ оварда мешавад. Мана, is numeric. Is numeric барои он истифода бурда мешавад, ки оё адад ҳаст ё не. Numeric is адад мебошад мешавад. Агар мо is-ро ба пеш бурорем, адад мебошад ми мешавад. Яъне мо месанҷем, ки адад аст ё не. Мана, dim str number string сатри эълон карда истодем, типи маълум, типи тағйирёбандаро. Str number баробари 576. 576 дар ин ҷо ба мо адад аст. Мана, бо if is numeric, яъне ки адад аст, ба мо true медиҳад. Мана, str number як, ду, се, бо ҳафтҳо қӯш кардем. Is numeric аллакай ба мо false медиҳад, ки адад нест. Боз символҳои дигар низ истифода шуда истодааст. Мана, ба ғайр аз оператори if ба мо оператори select case истифода бурда мешавад. Ин ба мо он гоҳ истифода бурда мешавад, ки якчанд маротиба шарти якхела бо if навишта мешавад. Барои он ки чанд бор if нанависем, ба мо оператори осонтар боз select case. Ана select case cin txt book input .txt txt.txt. Агар мо ба text box адади якро дохил кунем, message box мебурад, ки Monday, яъне ки душанбе. Дуюм дую дохил кардем, Tuesday, сешанбе, се чоршанбе, се чоршанбе, чоршанбе, чор панҷшанбе, мехе мехе ҳафт ва мо рақами чиро мебурорад? Якшанберо. Агар вагарна мондем case else, вагарна that value is invalid, яъне ки қимати дохил кардашудаи мо дар ҳудуди гуфташуда наоварда шудааст. Чунин хабар мо мебурорад барнома. Select case, мисоли select case дигариш, select case дигарӣ оварда шудааст. Мана боз select case дигарӣ, дигар select case, select case is калон ё баробар, мана диапазон дода метавонем. Мана бо мисолҳои дигари select case оварда шудааст. Санҷиши дурустии воридот бо try parse, бо try parse. Dim try parse radio button барои интихоби як ҳолат аз якчанд дар group box ҷойгир кунонидан мумкин аст. Radio button хосияти булевии checked ва ҳодисаи check changed ро дорад. Якчанд то кор фаҳмондан мумкин аст checkbox ро. Инҷа мисоли истифодаи checkbox барои if. Ин мавзӯи сеюми мо буд, ки омӯзиши оператори if, then, else мебошад, ки оператори шартӣ аст. Дар Visual Basic мо бо мисолҳо, бо мафҳумҳояш дар ҳамин мавзӯъ гуфта гузаштем.